дар маҷмӯъ арзиши гумрукӣ ҳамин як тонна бензин нави 92 ба $478 баробар аст. Боз дар санъати гумрукӣ хароҷотҳои вай баррасматдарории гумруки аксиз ҳаст. Бо назардошти ҳамаи инҳо нархи озоди хариди 1 литри бензини мо ба 3 сомону 24 дирҳам баробар мешавад. Боз худи ҳар як боз дар баробари ин хароҷотҳои вобаста хароҷотҳои нақлиётӣ, хароҷотҳои вобаста ба аз станцияи Бекобод то станцияи Спитамин, хароҷоти ҳам нақли роҳу ҳам хароҷотҳои нақлиётӣ иловатан ҳисоб карда мешавад, ки аз ҳамин ҳисоб арзиши нархи озоди хариди 1 литр бензин ба 3 сомону 24 дирҳам баробар мешавад. Бо назардошти болонархӣ, ки ҳар як субъекти хоҷагӣ ҳуқуқи истифодабарии ҳамин болонархиро то 25% дорад. Лекин мо дар сурат ки ҳамаga то 15% агар ҳамира ҳисоб кунем ва бо назардошти андоза арзиши иловашуда ҳамин нархи 1 литри бензини мо то ба ҳамин нуқтаҳои фурӯш ба 5 сом 35 тин баробар мешавад. ҳоло ки дар аксарияти нуқтаҳои фурӯш нархи 1 литр бензин 5 сомону 20 5 сомону 30 дирҳам